امی коментариҳо ро мехонам, бовар кунед, ҳайрон мешам да. ман ягон вақт отрицат накардам. ман алҳамдулиллоҳ шукронаи аъло мекунам. ман вақтша стройкаҳо да кор мекардам. ҳозирам ягон кори стройкаи хуб ёбам, мерам кор мекунам. ман родбанд, сарурум пури родбанд буд, сарурум пури шпаклёвка буд. алҳамдулиллоҳ идами рӯз мо мақсад каму туман бошад, тиҷорати худмонро кушодем, ай ҳами коро кам биромада ана ба бизнес рӯ овардем. алҳамдулиллоҳ, ҳазор бор шукр. шумо хиёл мекунед ки ҳамхеле родбанду шпаклёвка ва ҳамхеле чизо менависонен, хиёл мекунед ман изо мекашам ай чиз? Не, ман наоборот фахр мекунам ки ай дасти ман ҳамин ҳунарҳо ҳамаш мебиёяд. ман алҳамдулиллоҳ ман ҳар чизе ки ёфтам ба меҳнати ҳалоли дасти худам, ай ҳамун стройкаҳо ҷамъ кардаму кор кардаму касса кардаму идами рӯз гуфтигӯ гапо бизнес